салом алайкум дӯстон ва бародарони азиз. Дар барномаи имрӯза бо коргароне шинос мешавем, ки бо зиёдтарин суръат ва беҳтарин сифат кори худро анҷом доданд. Яъне суръати онҳо ҳарчанд баланд буд, бо вуҷуди ин дар корашон хатогие нест. Ва бо коргаре шинос мешавем, ки қуттии шишаро ба баландии 2 метр партофта ҷобаҷо мекунад, он ҳам бо баландтарин суръат. Бо мо ҳамроҳ бошед. чуноне ки дида истодаед, ин мард шишаҳоро бо ин суръати баланд ҷобаҷо мекунад. Бояд гуфт, ки ҳар як аз ин шишаҳо 19 килограмм вазн дорад ва кори рӯзонаи ин мард ҳамин аст. Яъне ин мард тамоми рӯз ҳамин корро анҷом медиҳад ва дар камтар аз 1 сония як шишаро ҷобаҷо мекунад. ин мард чӣ гуна тавонистааст, ки бо дасташ ин тарбузҳоро ҳаракат диҳад? гӯё ки дасти ӯ ноқилест барои ҳаракати тарбуз. бибинед, ки чунон дақиқ ҳаракат мекунад, ки ҳатто сантиметре ин тараф ё он тараф намешавад. ин ду мард бошанд барои худ корашонро ба як саргармӣ ва хушгузаронӣ табдил доданд. бибинед, ки суръати онҳо чӣ гуна баланд аст ва онҳо ҳамоҳангӣ ҳам доранд. аз ин маврид бошад, шумо ёд мегиред, ки чӣ гуна панҷараҳои оҳаниро бисозед. бояд қайд кард, ки ҳарорати ин дастгоҳ, ки онҳо панҷара месозанд, ба 950 дараҷа баробар аст. яъне онҳо бо чӣ қадар ҳарорати баланд кор карда истоданд, бо вуҷуд аз ин хеле суръати баланд доранд. воқеан корашон шоёни таҳсин аст. ин мард сандуқҳоро ба баландии 2 метр партофта истодааст, аммо аҷибии кор дар ин аст, ки дохили ин сандуқҳо шиша аст. саломатии ҳар як аз ин бародарон ба кори дигаре аз онҳо вобаста аст. яъне агар сонияе дар кори инҳо омехтагӣ шавад, чӣ мешавад ба назари шумо? ин духтарак фақат 20 сония лозим дорад, то ин ки тарбузро бо чунин шакли зебо буриш диҳад. маҳораташ дар ҳақиқат шоёни таърифу тавсиф аст. дар шаҳрҳои пурҷамъият ошхона ва тезтайёрҳои зиёдест. дар ҳар як аз онҳо шояд истеъдодҳое ба мисли ин истеъдод наҳуфта бошанд. барои чӣ? ба он хотир, ки ҳар як аз ин ошхона ва тезтайёрҳо рӯзона муштариёни зиёдеро бояд ҷавоб диҳанд ва ба онҳо хизматрасонӣ кунанд. ба ҳамин хотир ёфт шудани ин гуна истеъдодҳо дар байни онҳо аз эҳтимол дур нест. ин духтар 100 қитъа ҳалво омода мекунад, он ҳам дар давоми муддати кӯтоҳе, фақат бо истифода аз қувваи дасти худ ва ҳамин асбоб. чӣ гуна? бо ҳамдигар мебинем. ба ин амаки тиреза мешустагӣ бояд ҷоиза дод. ин бародарро бубинед, ки чӣ қадар зуд даҳҳо тонн сементро холӣ мекунад. ин амаки боғбонро бубинед, ки бо дарахтон чӣ гуна хуб муомила мекунад. гӯё сартароше сар тарошида истодааст, аммо аз сартарош дида бо маҳораттар дарахтонро хуб ороиш мекунад. ин духтарро бубинед, ки чӣ гуна зуд пулро ҳисоб мекунад. оё суръаташро шумо пай бурда метавонед? чӣ гуна ӯ ин корро анҷом медиҳад? дар ҳақиқат ӯ барои анҷоми ин кор аз ҳар 5 ангушташ истифода мекунад. агар шумо ҳам мехоҳед мисли ин духтар ёд бигиред, пас шуморо лозим аст, ки ин гуна аз 5 ангуштатон барои ҳисоб кардани пул истифода баред. оҳиста оҳиста машқ кунед, ёд мегиред.
ин намакро бубинед ки чӣ гуна ин хамирҳоро секунҷа буриш медиҳад ва ин ҳам бо ин суръати калон. тасаввур кунед дӯстон ки агар каме хато кунад ангушташро хоҳад брид.